дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд то имрӯз 177 адад корхонаҳои истеҳсолии хурдумиёна фаъолият мебаранд. Дар натиҷаи фаъолияти пурсамари корхонаҳои саноитии шаҳр давоми 6 моҳ ба маблағи 647,3 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шудааст, ки он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба 74 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Дар шаҳри Хуҷанд 125 намуд маҳсулотҳои саноитӣ истеҳсол карда шуда, аз онҳо истеҳсоли 59 намуд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёда аз 100% таъмин гардидааст. Дар ин бора имрӯз раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Инчунин номгӯи намуди маҳсулотҳои саноатӣ низ зиёд шуданд, ки онҳо асосан аз ашёи хуми маҳаллӣ истеҳсол гардида ба 16 давлатҳои муштараку манофеъ содирот карда шуда истодаанд. Ба онҳо истеҳсоли маҳсулоти арбоғонӣ, маҳсулоти заргарӣ, собуни хоҷагӣ, пойафзоли бачагона ва дигар мисол шуда метавонад. Зикр намудан ба маврид аст, ки дар минтақаи озоди иқтисодии суд корхонаи ҳасиббарории ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Толиб Дадобоевро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Ҷамъияти масъул бо тавқеъи маҳсулоти гӯштии Дилшод, навъҳои гуногуни ҳасиб ва мувофиқи талаботи бозор 8 намуд ҳасибчиҳо истеҳсол менамояд. Дар ҷамъияти мазкур 25 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи корӣ гардида, ҳамаи онҳо аз курсҳои бозомӯзии кор бо технологияи соҳавӣ гузаштаанд. Қайд гардид, ки дар ин давра 8 адад корхонаҳои нави хурдумиёнаи истеҳсолӣ пурра бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардида таъсис дода шуд, ки дар маҷмӯъ зиёда аз 100 нафар шаҳрвандон бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. Бино ба иттилои раиси шаҳри Хуҷанд, дар ҳудуди шаҳр 4 адад марказҳои таълимӣ, 3 адад нуқтаҳои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ фаъолият намуда истодааст. Инчунин дар ҳудуди маҳаллаҳои шаҳр 3160 нафар ҳунармандон низ фаъолияти хешро пеш мебаранд. Дар самти соҳибкасб гардидани шаҳрвандони бекор бошад, маркази таълимии шаҳри Хуҷанд аз рӯи 7 ихтисос амал мекунад, ки дар он ҷавон духтарону занон ба курсҳои кӯтоҳмуддат ҷалб гардида касбу ҳунарҳои гуногунро аз худ мекунанд. Дар самти соҳибкасб гардондани шаҳрвандон ҷойи кор надошта бояд қайд намуд, ки 150 нафар бо курсҳои кӯтоҳмуддати корхонаи воҳидии давлатии маркази таълимии шаҳри Хуҷанд аз рӯи 7 ихтисос ҷалб карда шуданд. Аз шумории умумии 136 нафаршон занон ва 140 нафар ҷавонон мебошанд. Тариқи худмаблағгузории 109 нафар, аз онҳо 82 нафар заноне, ки ҷойи корӣ надоштанд, ба курсҳои кӯтоҳмуддати корхонаи воҳидии давлатии маркази таълимии шаҳри Хуҷанд барои касб омӯзӣ фаро гирифта шудаанд. Илова бар ин, таҳлилҳо собит намуданд, ки дар ҳудуди шаҳр тавассути марказҳои таълимии истеҳсолӣ айни ҳол 81 нафар ҳунармандон дар соҳаи гуногун фаъолият намуда, 2051 нафар шогирд бароварда истодаанд. Дар қисмати дуюми нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ба саволҳои рӯзноманигорон посух дод. Аз ҷумла журналистон дар бораи азнавсозии ҷойхонаҳое, ки дар ҳудуди маҳаллаҳо ҷойгир ҳастанд, хизматрасонии коммуналӣ, бунёди сохтмонҳои баландошонаи ғайриқонунӣ, фаъолияти номуназзами автобусҳо, бӯи ғалиси микроноҳияи сеюм, ки гирду атрофи дигар маҳаллаҳоро фаро гирифтааст, саволҳо дода маълумот гирифтанд. Галис мо муайян кардагӣ ҷойҳош муайян аст. Дар ин ҷо ҳам мудири бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳр, қисмат маркази центри технологии шаҳр, Хуҷанд обуканал, ин аз ҳудуди дигар дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд нест. Мо қатъи расмош ҳамаша гузориш карда, ҳам ҳифзи муҳити зисти вилоят, ҳам мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи пешниҳод кардем. Оини масъала корбари рафтост. Хуҷанд обуканал расмҳое ки шумо ҳаст пешниҳод кунед. Ягон нишон дид, ки ҳудуди кадом ноҳияи чӣ кор шуда истодааст. Ин проблема бениҳоят васт меёбад. Рӯзе нестааст, ки ба ман низ муроҷиат мекунад. Ҳам дар қабули шаҳрвандон мебиён муроҷиат мекунад. Оид ин масъала мо кор кардостем, мо пешниҳодҳои кардагӣ мақомотҳои дахлдор ва корбарӣ рафта истодааст. Ягон қарор барои сохтмони хонаҳои баландошона додагимон нест. Мо фақат ҳозир лоиҳа пешниҳод кардем марҳамат. Имрӯз шаҳри Хуҷанд ҳозир бор дигар мегӯям маркази вилоят, марказе ки имрӯз сайёҳҳо омада истоданд, ҷои мардум аз тамоми дигар шаҳрноҳияҳо ба марказ ба шаҳри Хуҷанд мебиёнд. Мо лоиҳа пешниҳод кардем, ки имрӯз сохтмончиҳое ки хонаҳои баландошона месозанд, марҳамат кӯчии камоли хуҷандӣ аз даромади пахтакор то маркази то буриши кӯчии Исмоили Сомонӣ
як лоиҳа кардани дутарафа хонаҳои баландошона аз 14 то 16 ошона тамоми он нафароне ки имрӯз хонаҳои баландошона мехоҳанд созанд ки муроҷиат кардосанд мо лоиҳа пешниҳод кардосем марҳамат додориашона гиранд. доир ба дигар самтҳои фаъолият вазъи ҷимояткорӣ дар шаҳри хуҷанд ҷудошавии оилаҳо ва дигар масъалаҳо дар нашрҳои минбаъда маълумот хоҳем дод. Муниса Атаева, Валиҷон Дусматов, Азия.